ҷону дил фидои як муддаои модар, фатҳу кушоиш орад дасти дуои модар. бишнид гар садоям дунёи сахтгӯшон, ангезаест шояд аз аллаҳҳои модар. гарчере ки сурудам аз буду аз набудам, дар тинадам сиришта сӯзу навои модар. гар чорирони олам якҷо мадеҳа гӯянд, як байт ҳам наарзад андар санои модар. модари хушназарам, ҳар назарам ҳадияи тӯст. асаре дорам агар, он асарам ҳадияи тӯст. дар фазои абадият паи парвози дароз, модари мушти парам, болу парам ҳадияи тӯст. хоксории ту он қадр маро кард баланд, ки ҳама қудрати кайҳонгузарам ҳадияи тӯст.